завхибек саидаминӣ журналисти шинохта ва яке аз корбарони фаъоли шабакаҳои иҷтимоӣ шоми 8 июл дар шаҳри душанбе дастгир карданд. аввалин шуда дар ин бора дар фейсбук сино саидаминӣ бо чунин як пости кӯтоҳ хабар дод. чанд соат баъди нашри ин пост дар куҷоин завқибек саидаминӣ дар майдони шарҳҳои он навишт ки аз дирӯз пас аз абед бо як дӯсташ буд. телефонҳои ҳардуаш хомӯш аст, ягон хабаре нест, ҳамаамон дар ташвиш. рӯзи 9 июл маълум шуд ки ин ташвишҳо бесабаб набудааст ва завқибек саидаминӣ дар ҳақиқат боздошт шудааст. ба нақли яке аз дӯстони ин хабарнигор, завқибек ва ҳамсинфаш савриддин роибов шоми 8 июл дар як нуқтаи шустушӯи мошинҳо мошинашонро мешустанд, то ки барои таҷлили иди қурбон ба зодгоҳашон деҳаи қалъаи нав дар канори шаҳри Роғун бираванд. вале кормандони милитсия ҳардуро дастгир карда ба идораи убоб дар шаҳри Ваҳдат бурданд. роибовро шаб ҷавоб доданд, вале ба ин шарт ки субҳи 9 июл боз барои бозпурсӣ ҳозир шавад. аз дохили ду мошин одамҳои ношинос поин шуда ӯ ва ҳамсинфашро боздошт мекунанд. онҳоро ба раёсати мубориза бо ҷиноятҳои созмонёфтаи вазорати корҳои дохила дар шаҳри Ваҳдат мебаранд. ҳамсинфашро шаб ҷавоб доданд, вале гуфтанд субҳи соати 9 биёяд. мақомот то ҳол ягон шарҳе дар бораи боздошти завқибек саидаминӣ надоданд, вале маълум нест ки ӯ ба чӣ айбдор мешавад. завқибек саидаминӣ қаблан дар телевизиони Тоҷикистон кор мекард ва бо силсила барномаҳояш дар бораи чӣ гуна ба домани гурӯҳҳои ифротӣ афтодани ҷавонони тоҷик ва барномаи самт маъруфият пайдо карда буд. вале ӯ чанд сол пеш ба далели фишори раҳбарон аз кори телевизион ва умуман аз журналистика рафт ва дар як крани сохтмонӣ кор мекард. завқибек вақтҳои охир гоҳ-гоҳе дар интернет матлабҳои видеоӣ мегузошт ва ҳамчунин маъракаҳои хайрияро аз ҷумла барои кӯмак ба ятимхонаҳо роҳандозӣ мекард. тоҷикистон дар радабандии ахири созмони хабарнигорони бидуни марз аз лиҳози вазъи озодии матбуот якбора 10 зина болотар рафта дар байни 180 кишвар дар зинаи 152 ҷой гирифта буд. вале боздошти чандин хабарнигору блогер дар моҳи май ва июни соли 2022 ҳокист ки дар радабандии ояндаи хабарнигорони бидуни марз ва дар арзёбиҳои дигари созмонҳои байналмилалии ҳомии ҳуқуқ мавқеи Тоҷикистон дигар бора хеле поин хоҳад рафт ва душанбе дар қатори саркӯбгарони озодии матбуот ҷой хоҳад гирифт.